хуст мудири шӯъбаи минтақавии бонки миллӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Зайнулараб Қозӣ Давлатзода оид ба ҷанбасти натиҷаҳои фаъолияти низоми бонкии вилоят дар соли 2020 маълумот манзур намуда, қайд дошт ки айни ҳол дар ҳудуди вилоят 77 адад филиали бонкҳои давлативу ташкилоти қарзӣ фаъолият намуда истоданд. Новобаста аз авҷи бемории сироятии коронавирус аксарияти нишондиҳандаҳои иҷрои шикор нисбат ба соли 2019 беҳтар буда, дар давраи ҳисоботӣ танҳо аз хориҷи кишвар ба вилоят маблағи 33,6 миллион доллари амрикоӣ интиқол гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 0,42% коҳиш ёфтааст. Гуфта шуд, ки яке аз рӯйдодҳои муҳими соли сипаришуда ин кушода шудани 3 бинои филиали бонки амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк дар ҳудуди вилоят ва нахустин маркази хизматрасонии бонкии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Арванд дар шаҳри Хорух дониста мешавад. Сардори филиали рақами 66 бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Зайнаб Маҳмадназарзода доир ба бурду бохти бонк дар соли сипаришуда ахборот дода, зикр намуд, ки дар соли 2020 аз тарафи бонк иқдоми қарзӣ барои кишоварзон то 18% солона пешниҳод гардид, ки маблағи беш аз 3 миллион сомониро дар бар гирифт. Дар ҷараёни нишаст инчунин масъулини аввалин бонки молиявии Хурд дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон филиали Орион Бонк, Агроинвестбонк, Тоҷик Содирот Бонк, ташкилоти хурди қарзии Мадина ва рушди Кӯҳистон низ доир ба фаъолияти яксолаи худ ҳисобот манзур намуданд. Гуфта шуд, ки масъалаи ҳалталаби бонкҳо, хусусан Агроинвестбонк ва Тоҷик Содирот Бонк дар ҳолати буҳрони молиявӣ қарор доштанд, ҳоло мизоҷон наметавонанд пасандозхои худро дар вақти лозимӣ дастрас намоянд, аммо марҳила ба марҳила пасандозхои бошандагони вилоят баргардонда хоҳанд шуд. Дар фарҷоми нишасти матбуотӣ миёни намояндагони васоити ахбори омма ва роҳбарони бонкҳо суҳбати ошкоро доир гашта, ба саволҳои хабарнигорон посухҳои мушаххас гардонида шуданд.